ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар ин рӯза навор 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. Навор боди хатто охира тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. шахсоне ки якум бор дар канали Мошини Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавем бародаро. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, шумо ҳам бародаро дар комментария нависен ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 132 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2112, соли барориш 2006, дар кузуфи хетчбек, рангаш боша мокри асфалт, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. моторуш айприора задага, 1 сола ҳуҷҷат дора, ягон камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешава. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаистем 8500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 64000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, соли барориш 1992, дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳуҷҷатҳои солона дора гуфтай, чашкиёш варид надора, ягон таш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаиста 15000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 113000 рубл. савдо карда мешавад фақат мега дар пеши мошин. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони сеюм. Volkswagen Passat, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша боша гуфтаиста 29000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 219000 рубл. алишам мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум. ВАЗ 2109, соли барориш 1997, дар кузуфи хетчбек, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 4 баллони нав дора, акклиматор надора гуфтай, ҳуҷҷатош буд шидага, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе бародаро. нарша боша гуфтаиста 12000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони панҷум. Daewoo Nexi, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон камбудӣ надора гуфтай, задагӣ варид надора гуфтай, коробкаш 100% губкават кардага, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтаиста бародаро 13500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 102000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganze, соли барориш 1998, дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтай соҳибаш, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нақша боша гуфтаиста 15000 сомонӣ тоҷикӣ,
ки бо рубли русӣ мешавад 113 000 рубл. Харидори аниқ бошад савдо карда мешавад. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1994 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин гуфтаи аҷоиботае, харӯшидагӣ, пусидагӣ, задагӣ надора. мошин як дастгаштагӣ, расход надора, мотораш 1.6 простоя, газ, бензина гуфтаи 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша боша гуфтаистем 17 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 128 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Toyota Mark D соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. гуфтаем гази евро 4 задагиай, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош то марти соли 2021 ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаистай 18 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 136 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. наҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. гуфтай фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар бо телефон. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаистай 21 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 159 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкро фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2112 соли барориш 2004 дар кузуфи хетчбек, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин соза мега соҳибаш нарӯшка кор дора, як хадавои пеш гуфтай акклиматор надора, тамом дига ҳамаш 100%. салонаш 2007, рул приора, колонка самбуфер, обшивкаош кожа, моторш 1.6-16, рементш бикана гуфтай намезана, газ, бензин, электрикӣ кор дора. гуфтай 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаистай 11 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 83 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 11-ум мошини фурӯшӣ Daewoo Leganze соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар гап нест мега соҳибаш. мошин барои бачаҳои зангир ва бачаҳое ки пул надоранд камре бихаранд. ба ин мошин спокойно дар круги мошинои 100 000 медроед. мошин яктай кадагиай, фаро, салон, торпеда, дарун берун аккуратно тоза, моторш соз, дуд намекунад, масъала намехӯрад, акклиматори нав дора, расходаш гуфтай фақат 1000 сомон дар ҳуҷҷат мекунӣ 1 сола, 200 сомон да доверенность, 800 сомон да 4 баллони нав мехарӣ гуфтай тамом. ягон камбудии дига надора, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаистай 26 900 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 203 000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12-ум мошини фурӯшӣ УАЗ 3303 соли барориш 1989 дар кузуфи пикап, рангаш боша сабз, объем мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад.
ماشین باشه قرار دارد در ناحیه اصفهان نقد شده باشه گفته 12000 تومانی تاجیکی که با روبل روسی میشه 90000 روبل. مرحمت شخصانی خریدار رقم‌های برادر در روی اکران شما برای معلوماتی بیشتر. و برادرای عزیز و امروزه اعلان‌های ما در همین جا به انجام میرسد. دستگیری ما را فراموش نکنین. ما 2-3 روز پس اعلان‌های نو به نوع ماشین‌های فروشی داریم. تا نوار آینده خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.